ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарҷоно, аз шумо хоҳиш мекунам телеграмаи ма да бидроен бародаро. Ду бародар аваре ки аги задаги бародарҷоно аллоҳ аълам намедонам бовар ки я намуди роҳим кардесанд ки ҳамира парто ки соҳибдаракош биёванаш. Бародарҷоно, хоҳиш аз шумо мекунам лайк ва комментария бигзорен ки тоист мо ҳами бародара биёвем. Бародарҷоно, соҳибдаракоша ҳами чизоша биёвем ки тоист биём гаш бовар кунед ҳами биромадам ҳами хел зангам задан ишда медорам ҳамуай ишда медорам ҳамуай. бародаро, мақсади нияти мо ҳамияе ки ҳамура биёванд бигиранаш соҳибдаракош. Дар морги хинак представед кунед ки бародари худат, додари худат, акаи худат дар мунҷа бесава, ҳеҷ ка бехабар. хоҳиш мекунам аз шумо бародаро, дирӯз чӣ хеле ки наворе ки партофта будем ҳамун наворда бародарҷоно ё ки хоҳараке ки дар Санкт Петербург гузашта шидаги буд, хоҳармон нев апамон буд, талди 89 буд. Алҳамдулилло ки ба дастгирии шумо, ба ёрдами шумо амура нигаҳ кунед ки дар ами байни 1 соат ёфтем, хеш таборша ёфтем, омад ай морги хина гирифтанд. Кия мефарш фарзандаш дар морги хинагуш. Аллоҳ шоҳидай, нияти нек дорам, нияти ягон нияти ғализ надорам. ҳамчуноне ки ҳами бародарам ному фамилияш, паспортош, ҳама чизош, авария кагиёш, ҳама ҳамун чизоша бародарҷоно ма просто дар телеграма мемонам. Телеграма да бидирем гиреш дига саросимавор будам, ному фамилияшон ҳам нагирифтам дар инҷа, барои ки телефони дига ному фамилияшон ҳама ҳамин чизош. бародаро, хоҳиш мекунам, як тиша аз душанбе аст, як та дига шаид аллоҳ аълам намедонам виднажителиса дорам, хелиса дора. хоҳиш мекунам бародарои меҳрубон, ҳаминоам модар доранд, ҳаминоам падар доранд. я илоҷ кунем ки штоби ҳамира занг занам бародарошан, хеш таборшан, комиш боша набоша, ҳамира бифаҳманд ки ҳами кор дар куҷо шудагия. даҷи ҳамун роҳӣ мекунанд, намегӯянд дар куҷоай. бародаро, хоҳиш мекунам аз шумо, вақте ки як мурда мешавад, вақте ки як каса мекушанд, як кас мошин мезанаш, баленсаш мебаранд, як номре биёвен ки ҳамин номрда ҷавоб дода бишава. ҳамин номрда мардум бидона ки аз куҷо ҳамира ёфта мешавад. баъд як галасавои роҳӣ мекунанд, ака ҳами дар моргай, ака ҳами чанд қа мешавад дар фалон ҷоай, соҳиб надорад, ҳеҷ кас нест, биёя бигираш. мисол бигирем, ино навшидагиянд, мисол бигирем да. баъд мардак дига исм мезана, усм мезана, ай тамоми ҷо мекова ки бечора фарзандаш дар куҷо боша, бечора духтарчаш дар куҷо боша. барои ҳам ка хоҳиш мекунам бародарои муҳтарам, шахсоне ки ҳамин хел ҳолатҳо мешавам, як номра галасавой рой кардӣ, хубиш да ҳамун галасавой да ҳамун номра бигӯ, да ҳамун галасавой ҳамун номра гӯ ки бародаро шумо ба ҳамин номер ҳамин маита ёфта метонен. моҳи шарифи рамазон ҳаматонда муборак боша. парвардигори бародара Тариқ Аҳмад ва шоистаи ҷаннатулфирдавс бигардона. худо нигаҳбонтон боша бародарҷоно. айни ҳол қарор дорем дар ҳиҷомаи шифо фармо бародарҷоно. мо чӣ хеле ки доим рекламаш мекунем бародарои азиз, марҳамат биёин ҳиҷома то иди рамазона иншоалло ки бо бепул бе ягон мисусу. бародари азиз бисёр мегӯянд ака чӣ хели бепул, чӣ хели бепул. ин ҳамин хели бепул, чӣ хеле ки гуфтест ҳамин ҳамин хели бепул. бародарҷоно, ҳамин барои банка мондан бародарои азиз, ҳамира бифорад ягон ҷои дига бихар биги биёр, не ки нафорад миёй ҳаминҷа мехариш, масад фитабочкаш бепул, массажаш бепул, ҳамин чиста суннати бародарои азиз бепул. фаромӯш накунед дар моҳи шарифи рамазон кор мекунад бародарои азиз. ин ягон чӣ надора иншоалло.